ҳолотон ба салому алейкум дӯстони азиз. имрӯз 14 декабри соли 2020 барфи аввалина дар шаҳри Конибодон борида истодааст. Анамин бисёри подписчикои ман хоҳиш мекунанд ки дар Конибодон навигарӣ шавад, обязательно ба YouTube партоед. Барои ҳамон подписчикое ки интизори навигариҳо ҳастанд, барои ҳамин подписчикҳо навигариҳои ҳамаша сабт карда мепартоем. ҳатман бо мо буданро фаромӯш накунед. Дӯстони азиз, ҳамеша Санҷар Медиа дар хизмати шумоён аст.